тойри ман худамам дидагӣ соҳиби маърака рӯзи тӯи гираю нола кардагиша. Ин чиз на самом деле не смешно, ин чиз ҳақиқатан трагедия, чунки чӣ қадar орзуи умед, чӣ қадar вақту пулу хараҷот кати тӯй мекунанд, лекин ҳамун тӯй нашудааст. Чӣ сабаб? худи соҳиби маърака ҳамин чизба сабаб мешуд, чунки ман дидагӣ якум сабаба мегӯям, якта тӯйба 3-4 калон одамо раҳбар шусен. Тӯй ба маслиҳат ку тӯя пеш аз рӯзи тӯй полни маслиҳат карда гифта якта одамо назначит канда кор. Анакун представить кунедон 4 кас якта тӯйба главни шустааст, 4 каса 4 хел фикраш аст. Инаш ӯре мекашад, ваяш ӯре мекашад, инаш ӯре. Мегӯям ку ҳамун гавам агар ду кас кушадагар гав ҳаром умрад кутада, ҳамин хел ин чиз ин тӯям. Тӯйбаям 4 та фикр шудми, тӯй 4 хел мешуд. Естественно, соҳиби маърака наифорад. Барои ҳамин ҳама вақт обязательно ҳаракат канда кор якта тӯйба, якта организатор шуда кашида кор. Ин якум главни қоиди тӯй.